имрӯз дар маркази ноҳияи Хӯросон ба муносибати Наврӯзи байналмилалӣ чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. ҷиҳати дар сатҳи баланди фарҳангӣ ҷашн гирифтани Наврӯзи Хуҷастапай, сокинону заҳматкашон бахусус бонувони ноҳия аз субҳи барвақт бо омода намудани якчанд номгӯи таомҳои миллии тоҷикона машғул гардида буданд, то ҷашни Наврӯзи Хуҷастаро бо ҳама расму оинҳои некаш истиқбол намоянд. ба ифтихори ин ҷашни бузурги аҷдодӣ, имрӯзҳо кӯчаву хиёбонҳои маркази ноҳияи Хӯросон бо шиору овезаҳои тараннумгари фасли баҳору Наврӯзи Фархундапай оро дода шуда, сарсабзиву шукуфоии гулу бутаҳои рангоранги ороишӣ ба симои идонаи маркази ноҳия ҳусни дигар замб кардааст. Тантанаҳои наврӯзӣ дар ноҳияи Хӯросон аз субҳи барвақт оғоз ёфта, наврасону ҷавонон бо навозиши карнаю сурнай дар кӯчаҳои марказии ноҳия мардумро ба фарорасии Наврӯзу рӯзи нав муборакбодӣ мекарданд. бунёду мавриди истифода қарор додани иншооти гуногуни иҷтимоӣ дар арафаи иду ҷашнҳои миллӣ аз анъанаҳои наҷибест, ки дар замони соҳибистиқлолии кишвар ба ҳукми анъана даромадааст. ҳаминак бо фарорасии фасли баҳору омодагиҳо ба ҷашни байналмилалии Наврӯзи Хуҷастапай, дар қатори дигар ташаббусҳои наҷиб дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон, иқдомҳои ободгароӣ аз қабили иншооти гуногуни ҷашнӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода мешавад. дар ноҳияи Хӯросон бо иштироки намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон ва ноҳияи Хӯросон як зумра иншооти хизматрасонӣ аз қабили мактабу синфхонаҳои иловагӣ, бунгӯҳои тиббӣ, пулу иншооти хизматрасонии фарҳангӣ, марказҳои савдо ва биноҳои кории идораву ташкилотҳои гуногуни маҳаллӣ мавриди истифода қарор дода шуд. дар доираи бунёди иншооти ҷашнӣ, дар деҳаи ҳисорободи ҷамоати деҳоти Фахробод бинои бунгоҳи тиббӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифт. иншооти мазкур аз ҷониби соҳибкори маҳаллӣ Шариф Абдуллоев бунёд гардида, якчанд нафар мутахассисони соҳа ва сокинон бо ҷойи кори доимӣ таъмин гардиданд. тибқи иттилоъ, корҳои сохтмонӣ соли 2021 оғоз гардида, масоҳати умумии он 64 метри мураббаъро ташкил медиҳад. соҳибкори маҳаллӣ талаботи ҷомеа бахусус сокинони деҳотро ба беҳбудии хизматрасонии бо сифати тиббӣ ба инобат гирифта, бунёди ин бунгоҳро дар баробари фароҳам овардани шароити хуби хизматрасонӣ бо таҷҳизоту технологияи муосири тиббӣ низ таъмин намудааст. ҳамчунин дар ҷамоати деҳоти мазкур дар доираи анҷоми корҳои ободонӣ ба истиқболи ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ва 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон пули мошингузар сохта ба истифода дода шуд. корҳои сохтмонӣ дар иншооти мазкур тариқи ҳашари дастаҷамонаи сокинон амалӣ гардида, арзиши лоиҳавии он 280 000 сомониро ташкил медиҳад. дар доираи ҷашни байналмилалии Наврӯзи Фархундапай, ҳамчунин дар деҳаи даҳанаи ҷамоати деҳоти ғалободи ноҳияи Хӯросон синфхонаи технологӣ сохта мавриди баҳрабардории толибилмон қарор дода шуд. иншооти мазкур бо пуштибония сиёсати созандаву маорифпарваронаи пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дар ҳамкорӣ бо шарикони рушд дар доираи истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қомат афрохта, ҷавобгӯи талаботи меъморию шаҳрсозӣ мебошад. арзиши лоиҳавии сохтмони иншооти мазкур 1 млн 126 000 сомониро дар бар гирифта, дар атрофи бино бо мақсади ободониву сарсабзгардонӣ дар масоҳати 80 метри мураббаъ қитъаҳои кабудизоркунӣ ташкил карда шуда, садҳо бех ниҳолони ҳамешасабзи арча ва гулҳои гуногуни ороишӣ шинонида шудааст. аз ҷумла синфхонаи дуретгарӣ, дузандагию ҳунарҳои мардумӣ бо фарогирии 24 ҷойи нишаст бунёд гардида, дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ аз ҷумҳурии мардумии Чин дастрас гардидааст. дар арафаи ҷашни Наврӯз дар ҷамоати деҳоти Обикияки ноҳияи Хӯросон низ якчанд иншооти ҷашнӣ бо фароҳам овардани ҷойҳои нави корӣ ифтитоҳ гардид. аз ҷумла дар кӯчаи ба номи Исмоили Сомонии ҷамоати деҳоти Обикиек маркази савдо ва хизматрасонии Бобои Шариф мавриди истифода қарор дода шуд. иншооти мазкур тибқи нақша чорабиниҳо ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ пешбинӣ гардида буд, ки инак ба фаъолият шурӯъ намуд. маркази хизматрасонӣ аз ду ошона иборат буда, корҳои сохтмонии он соли 2021 оғоз гардида, бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Ҷалолуддин Муҳиддинов бо маблағи беш аз 600 000 сомонӣ бунёд карда шуд. саҳни иншоот дар масоҳати 95 метри мураббаъ сафулакпӯш карда шуда, аз 8 нуқтаи савдову хизматрасонӣ, аз ҷумла толори мебел, дорухона, дукони гӯштфурӯшӣ, хизматрасониҳои мобилӣ ва дигар нуқтаҳои савдо иборат мебошад. маркази хизматрасонии Бобои Шариф дар шафати шоҳроҳи Душанбе Бохтар ҷойгир буда, инак ба оғози фаъолият 10 нафар сокинони ноҳия бо ҷойҳои кори нав
таъмин гардиданд. масъулин аснои шиносоӣ аз иншооти мазкур ба соҳибкор барои саҳми арзанда гузоштан дар раванди корҳои ободониву созандагӣ ба истиқболи ҷашни фархундаи миллат 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон изҳори миннатдорӣ намуд. мавриди зикр аст ки дар тантанаҳои наврӯзӣ дар шаҳраку деҳоти дурдасти ноҳияи Хуросон низ якчанд иншооти тайиноташон гуногун мавриди истифодаи умум қарор дода шуд ки дар онҳо даҳҳо нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойҳои кори доимӣ таъмин гардиданд. қобили зикр аст ки дар қатори бунёди дигар иншооти ҷашнӣ ба истиқболи ҷашнҳои пуршукӯҳи кишварамон дар кӯчаи ориёни ҷамоати шаҳраки Обукиек низ корҳои сохтмонӣ дар маркази фурӯши молу маҳсулоти ниёзи мардум ба анҷом расонида шуда дар ин рӯз ба истифода дода шуд. иншооти мазкур ки аз як ошона иборат аст, корҳои бинокории он соли 2019 оғоз гардида буд. иншоот аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Комил Мавлонов бо сарфи 130 000 сомонӣ бунёд карда шудааст. бинои асосии иншоот аз ду нуқтаи савдои хизматрасонӣ аз ҷумла сехи дузандагӣ ва мағозаи тиҷоратӣ иборат мебошад. мавриди зикр аст ки дар тантанаҳои наврӯзӣ дар шаҳраку деҳоти дурдасти ноҳияи Хуросон низ якчанд иншооти таъиноташон гуногун мавриди истифодаи умум қарор дода шуд ки дар онҳо даҳҳо нафар сокинони маҳаллӣ бо ҷойҳои кори доимӣ таъмин гардиданд. тибқи иттилоъ дар доираи омодагӣ ба ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатӣ дар ноҳия бунёди 204 иншооти таъиноташон гуногун пешбинӣ гардида 22 адади он дар рӯзҳои таҷлили ҷашни байналмилалии Наврӯз мавриди истифода қарор дода шуд. баъди ифтитоҳи иншооти мазкур, меҳмонону иштирокчиёни чорабинии идона дар намоиши дастовардҳои меҳнативу дастранҷи ҳунармандони 6 ҷамоати шаҳраку деҳот, ташкилоту муассисаҳои ноҳия ширкат намуданд. дастовардҳои заҳматкашони ноҳия гувоҳӣ аз он медиҳад ки мардуми шарафманди ноҳияи Хуросон бахсус хоҷагидорону деҳқонони асил бо шарофати заҳмати софдилонаи хеш ҳамасола аз заминҳои зархези хоҷагиҳои деҳқонӣ ва қитъаҳои наздиҳавлигии худ ҳосили фаровони кишоварзӣ ба даст меоранд. дар чорабинии наврӯзии ноҳияи Хуросон ҳамчунин бонувони ҳунарманди шаҳраку деҳот бо маҳсули ҳунарҳои дастии хеш ба ин чорабинии идона шукӯҳу шаомати бештар бахшида буданд. мавриди зикр аст ки дар ин рӯз ба хотири сарҷамона истиқбол гирифтани ҷашни наврӯзи байналмилалӣ ҳазорон нафар сокинони ободгару ватандӯсти ноҳияи Хуросон дар варзишгоҳи марказӣ ҷамъ омода буданд. дар чорабинии идона бахшида ба ҷашни наврӯзи байналмилалӣ роҳбарияти ноҳия суханронӣ намуда меҳмонону иштирокчиёни ҷашнгоҳро ба ин рӯзи хуҷастапай табрику таҳният намуд. гуфта шуд ки хизматҳои шоёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати мақоми ҷаҳонӣ пайдо намудани ҷашни Наврӯз бузург буда, таҷлили ин ҷашни фархундаи ниёгонро эҳёи дубораи суннатҳои неки мардумони ориёинажод арзёбӣ намуд. дар воқеъ ҳам дар сатҳи баланди фарҳангӣ ва бо шукӯҳу шаомати хоса ҷашн гирифтани наврӯзи байналмилалӣ ва дигар маросимҳои идонаи фасли баҳору мавсими шукуфоии табиати меҳан инсоният расму маросимҳои неку созандаи хешро ривоҷу равнақ дода, наслҳои ҷавони ояндасозро ба меҳнати содиқонаи кишту кори баҳорӣ, бунёди иншооти муҳими замонавӣ ва сарсабзию кабудизоркунии диёри нозанини Тоҷикистон ҳидоят менамояд. зикр гардид ки наврӯзи соли 2023 бо қадамҳои мубораку фархундаи худ ба диёри биштосои мо ва сокинони заҳматқарини он бурдбориву дастовардҳои бузург меорад. зеро мо ҷашни наврӯзро дар марҳилаи муҳими созандагиҳо истиқбол гирифта истодаем ки дар саросари кишварамон аз ҷумла ноҳияи Хуросон ташаббусҳои муҳими созандагӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва эълони солҳои рушди саноат бо мароми тоза ҷараён дорад. дар идомаи суханронии табрикотӣ намояндагони ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Хатлон меҳмонону сокинонро аз номи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон табрику таҳният гуфта, аз эҳёи анъанаҳои неки ниёгонамон дар рӯзҳои ҷашни Наврӯз ёдовар гардиданд. тавре ки пешвои муаззами миллат таъкид намуданд, тамаддуни халқи мо бо Наврӯз оғоз мегардад. ҳамин аст ки дар замони соҳибистиқлолии мамлакат дар баробари дигар муқаддасоти миллӣ Наврӯз мақому манзалати шоистару соҳиб гардидааст ва ҳамасола мардуми шарифи Тоҷикистон сарҷамъу иттифоқ ин ҷашни бузургро бо шукӯҳу шаомати хос таҷлил намуда, бо ин васила урфу анъанаҳои неки расму оинҳои миллии худро дубора эҳё мекунанд.
қобили зикр аст ки сокинони меҳнатписанди ноҳияи Хуросон дар қатори тамоми мардуми шарафманди мамлакат ва дигар сокинони кишварҳои ҳавзаи Наврӯз ин ҷашни бостонӣ аз дунёгони хеш меросмондаро бо шукӯҳу шаъомати хоса таҷлил намуда истодаанд. Тантанаҳои ҷашни Наврӯзи байналмилалӣ ҳамчун нишони арзгузорӣ ба арзишҳои муқаддасоти мардуми ориёи наҷот дар саросари кишвару ва дигар мамолики олам ки меросбарони фарҳанги ороӣ сукунат доранд идома дошта, мардумони меҳнатдӯсту тамаддунофар бо эҳёи расму анъанаҳои гузаштагони хеш қадимтарин фарҳангу маданияти башариро ба мардуми сайёра муаррифӣ менамоянд. Ҳамин сол тантанаҳои Наврӯзӣ бо табрику таҳнияти ҳамдигар намои хушбахтиву саодатмандии сокинон, рамзи баҳору бедории табиат ва мавсими кишту кор идомаи ҳаёти созанда ва баланд бардоштани ҳисси ватандӯстиву инсонпарастии наслҳои ҷавон нақши ниҳоят бузург хоҳад бозид. Дар идомаи тантанаҳои Наврӯзӣ дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Хуросон барномаи идонаи аҳли фарҳанг пешкаши меҳмонону иштирокчиён гардонида шуд. Дар барномаи ҷолибу рангоранги ҳунарӣ ҳамчунин ҳунармандону сарояндагони ҷумҳурӣ бо суруду таронаҳои дилангези худ хотири меҳмонону иштирокчиёни ҷашни Наврӯзиро шод гардониданд. نازنین قد بلند